ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. имрӯз 3 сентябри соли 2024 ва пешкаши шумо 8 хонаҳои фурӯшӣ мегарданд. Аниқтараш гӯем 7 хонаи фурӯшӣ ва яктаи дигар каҳвахонаи фурӯшӣ. Бизнеси тайёр. Дар имрӯза навормон мешавад квартираҳои фурӯшӣ 1, 2 ва 3 хонагоҳҳо бо нархи дастрас дар навастройка ки метавонед 30% пулша пешпардохт кунед ва 70% боқимондаша камтар споридан гиред дӯстони азиз то дом будшавия. Инчунин ду хонага дар пушти автодроми 46, каҳвахонаи фурӯшӣ, ду хонага бо таъмири зебо дар хитои бозор, ҳавлии фурӯшӣ дар ҷӯйбодом, ҳавлии фурӯшӣ дар тезгари боло, ду хонагаи фурӯшӣ дар назди стадиони марказии шаҳри Ваҳдат ва ду хонагаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар Калинин. ҳамаи ҳамин хонаҳои фурӯшӣ гуфтагимон дар ҳамин рӯза навормон ҳастанд. Барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед, то ки ягон хонаи хуб аз даст натиҳед, лайк монед ва дар каналмон обуна шавед, то ки аз наворҳои нави мо бохабар бошед. Навори имрӯзамон навори дароз аст, навори калон. Барои ҳамин хоҳиш мекунем ба 1006 бо диққат то охира тамошо кунед. ҳатман дар канали мо обуна шавед, лайки худатонро фаромӯш накунед ва дар комментария фикри худатонро оиди ҳамин рӯза навормон нависед. Агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ё ин ки ба шумо реклама дар кор аст, ба рақамҳои барои реклама 97 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. бисёр бад гап намезанем, рафте. якум сар мекунем аз квартираҳои фурӯшӣ дар маркази ноҳияи Рӯдакӣ дар Навастройка. Бо диққат гӯш кунед. Дар маркази ноҳияи Рӯдакӣ ҷойгир аст пеши парчам, байрақ, ҳукумат, мактаби деҳотӣ дар пешаш ҷойгир аст. Дӯстони азиз, чӣ гуна вариантҳо аст? 1, 2 ва 3 хонагаҳо бо масоҳатҳои 49, 55, 60, 75 ва 80 метри квадратӣ. нархҳо дӯстони азиз, аз 1 то 10 ошёна нархи 1 метри квадратӣ $400 мебошад. аз 10 ошёна боло $380 мебошад. Дӯстони азиз, ҳозир бошад сохтмони бино идома дорад ва сохтмон дар ҳолати падвал қарор аст, яъне катлаванша рехтагиянд, падвалша сохтаистанд ва ҳамхел постепенно баровардан мегиранд. Дӯстони азиз, ва айни замон барои одамоне ки ҳозир харидорӣ мекунад аксия аст. Дӯстони азиз, метавонед тариқи кредит харидорӣ намоед. 30% пули хона пеш пардохт мекунед, боқӣ монда 70%ро то сохтмон будшавия споридан мегиред. Дӯстони азиз, 30%аш пеш пардохт, 70% дигар то сохтмон будшавия меспоред. оиди дигар маълумотҳо ва рақамҳои барои тамос занг занед, пурсон шавед. Дӯстони азиз, аз номи канали Dom TJ боз такрор мекунем. бинои истиқоматӣ дар маркази ноҳияи Рӯдакӣ ҷойгир аст. сохтмон дар ҳолати падвал қарор аст. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар пушти автодроми 46 қарор аст. Дӯстони азиз, бино аз 16 ошёна иборат мебошад. хонаи фурӯшӣ дар 8 ошёнаш қарор дорад. масоҳаташ 78 аз 134 метри квадратӣ мебошад. масоҳаташ калон аст. Дӯстони азиз, ду хонага, лекин метавонед ба 3 хонагам табдил тиҳед, чунки масоҳаташ калон аст. дар пушти автодроми 46 қарор дорад, чӣ хеле гуфтем, ва нархи хона бошад 385 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, рақамҳои Россия WhatsApp доранд, рақамҳои Тоҷикистон, рақамҳои дастӣ мебошад. аз номи канали Dom TJ чун ҳар вақта занг занед, пурсон шавед. Дӯстони азиз, 78 аз 134 метри квадратӣ, ду хонага, 8 ошёна, хона коробка яъне бе таъмир аст. Навастройка дар пушти автодроми 46 қарор аст. 385 000 сомонӣ. боз албатта ки савдо мешавад. барои харидорҳои аниқ албатта аз номи каналмон муроҷиат кунед. каҳвахонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бустон, номи бештараш Чкаловск, назди шаҳри Хуҷанд мебошад. Дӯстони азиз, каҳвахона дар беҳтарин минтақаи шаҳр ҷойгир аст. дар маркази шаҳр, дар ҷои бениҳоят серодам, мактабҳо, бохчаҳои кӯдакона, мағозаҳо ҳамашон дар наздикии ҳамин каҳвахона ҷойгир аст. бо муштариён умуман мушкилӣ нест. Дӯстони азиз, минтақаи серодам. номи кӯчааш пештараш Пушкина 15 мебошад. ҳозир 75-солагии Ғалаба. боз як хубии дигари ин каҳвахона дар он аст ки лаби роҳ да ҷойгир аст. дӯстони азиз, ҳамаи ҳуҷҷатош 100%
барои дом сохтанам ҷои беҳтарин аст, чунки ҷои серодам марказ метавонед харидорӣ карда аз ба ҷояш бино бардоред. Дӯстони азиз, марҳамат. Рақамо барои тамосда рӯи экран 39 дарозиш мебошад ва сегиш 1100 метри квадратӣ, яъне 11 сотиқ заминда ҷойгир аст. Рақамҳои соҳиби қаҳвахонада рӯи экран. WhatsApp доранд. Аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. Нархи қаҳвахона бошад 5 миллион сомонӣ, боз камтар арзон мешавад. Дӯстони азиз, марҳамат. $468,000 42 миллион рубли русӣ. Аз номи канали Dom TJ занг занед, пурсон шавед. албатта ки дӯстони азиз, қаҳвахонаи фурӯшӣ даромади бениҳоят хуб дорад ва ҳозир ба соҳиби қаҳвахона срочна пул лозим аст, барои ҳамин мефурӯшанд. барои ҳамин кадоме ки аз уҳдаи кор мебарояд, метавонад харидорӣ карда ба иҷора супорад ва ҳар моҳ даромади хуб ба даст гирад, ё ин ки метавонад харидорӣ карда кора худаш давом диҳад, ё ин ки метавонад дигар намуд дилхоҳ тиҷоратро шурӯъ кунад, ё ин ки ягон бино бардорад, ё ин ки маркази савдо. Хулос, вариантҳо зиёд аст. барои ҳамин марҳамат, аз номи каналмон занг занед, пурсон шавед, рафта аз пешдида маслиҳат кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар тарафи Хитои бозор ҷойгир аст. маҷмӯаи истихоматии Platinum Plaza маҷмӯаи истихоматии нав мебошад ва хубии ин маҷмӯа дар он аст ки дар назди ҳамин маҷмӯа, баробари сохтани ҳамин маҷмӯа боз мактаб бардоштагианд. Дӯстони азиз, ва дар назди мактаб сохмони боғчаи кӯдакона рафта истодааст ва дар пеши ин маҷмӯаи истиқоматӣ бошад сохмони як маркази савдои калон Южный центр мешавад. ҳамонро бардошта истоданд. Дӯстони азиз, ду хонага бо масоҳати 48,6 метри квадратӣ дар нуҳумо шонаи бинои нав аст. тройка хона таъмир дорад. Дӯстони азиз, таъмираш нав аст ва баъд аз таъмир ҳоло ҳеҷ кас зиндагӣ кардагӣ нест. Дӯстони азиз, хонаи нав мебошад дар бинои албатта ки нав аст. тройка дар Хитои бозор. нархаш 495,000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. рақамҳое ки охирашон 17-20 мебошанд. WhatsApp доранд. аз номи канали Dom TJ чун ҳар вақта занг зада пурсон шавед. марҳамат. дӯстони азиз, ҳавлии фурӯшӣ дар деҳаи Ҷӯйбӯдом. бо диққат гӯш кунед. ҳозир суроғаи ин ҳавлиро мефаҳмонем. аз тарафи бозори балхи шаҳри Душанбе, дӯстони азиз, камтар поёнтар мерем ва вақте ки рафтан мегирем дар он ҷо чорраҳа мешавад ва агар аз тарафи бозори балх рафта иста бошем, ба тарафи дасти рост нигоҳ мекунем. дар он ҷо дарвоза ҳаст, табличкаи ноҳияи Сино ва дарвоза ҳаст ва дар ҳамон дарвоза навистагӣ хушомадед ба деҳаи Чортеппа. номи пештара ин деҳа Ҷӯйбӯдом буд, ҳозир Чортеппа. дӯстони азиз, дар ноҳияи Сино дохил аст. ҳамхел ба ҳамон дарвоза медароиму рост рафтан мегирем. дӯстони азиз, дар он ҷо аз пешамон мактаб мебарояд, бунгоҳи тиббӣ, боғчаи кӯдакона меравем то канечкаи маршруткая. дӯстони азиз, ва дар он ҷо раҳи поезд мешавад. аз ҳамон канечка ба тарафи дасти чап мегардему як 100-200 метрак мегардем. дӯстони азиз, ва ман ҳамин ҳавлии фурӯшӣ мешавад. ҳамаи ҳамин минтақа дар ноҳияи Сино дохил аст, лекин худи ҳамин ҳавлӣ дар ноҳияи Рудакӣ аз рӯи ҳуҷҷат дохил мебошад. деҳаи Ҷӯйбӯдом ҳамин шояд 100 метр то ноҳияи Синои шаҳри Душанбе аст. дӯстони азиз, умедвор ҳастем ки суроғаи ин ҳавлиро фаҳмиден. ин ҳавлия навори пурраш дар каналмон ҳаст. маслҳаташа дар комментария мемонам, ҳатман дар омада тамошо кунед, боз дар он ҷо хубтар фаҳмондагӣ. акнун оиди ҳавлӣ гап мезанем. 4 сотиқ замин дорад, 4 дар хона, так хона дорад, 2 бино дар ҳамин ҳавлӣ ҷойгир аст. заминаш 4 кунҷа бо барқ ва об таъмин. дар деҳаи Ҷӯйбӯдом, неҳияи Рудакӣ 740,000 сомонӣ мебошад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. рақамҳое ки охирашон 4061 мебошад. WhatsApp доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. марҳамат. ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи Рудакӣ, деҳаи Тезгари боло. кадоме надонад деҳаи Тезгари боло дар куҷо ҷойгир аст? дар шоҳрои Душанбе ваҳдат, ҳамин байни шоҳрои Душанбе ваҳдатда ҳамин деҳа ҷойгир аст. аз тарафи Душанбе агар бироем, рафтан мегирем ва ба тарафи дасти рост мегардем, худи ҳамин деҳа мешавад. деҳаи калон аст. дӯстони азиз, мактаб дорад, масҷид дорад, маркази савдо ҳаст, мағозаҳо ҳастанд, хулос ҳамаш ҳаст. дӯстони азиз, худи ҳамин ҳавлӣ дачаҳои Тезгари болода ҷойгир аст.
маҳсулоти умумии ин ҳавлӣ 7 × 10 сотиқ мебошад. 9 дар хона дорад. 3 бинои истиқоматӣ, 2 та дарвоза ва 1 та дар дорад. заминаш 4 кунҷа аст ва хубии ин ҳавлӣ дар он мебошад ки соҳиби хона ин ҳавлиро ҳам ба пуррагӣ мефурӯшанд, яъне ҳамон 7 × 3 сотиқ замин ҳамаи ҳавлия ва тақсиман мефурӯшанд. дӯстони азиз, 3 сотиқи ин ҳавлиро 300 000 сомонӣ, 4 × 10 3 сотиқи ин ҳавлиро 400 000 сомонӣ. дӯстони азиз, яъне худи ҳамин ҳавлия тақсим мекунану ва метонен харидорӣ намоед. фикр мекунам бениҳоят варианти хуб аст, чунки чӣ дар 3 сотиқ замин бинои истиқоматӣ аст, чӣ дар 4 × 3 сотиқ замин бинои истиқоматӣ ҳаст. дӯстони азиз, яъне бехона намонед, чӣ дар ин қисм чӣ дар ин қисм, дар ҳар душ бинои истиқоматӣ ҳаст. нархи умумӣ 700 000 сомонӣ мебошад. албатта ки савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран WhatsApp доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. варианти хуб аст. дӯстони азиз, барои ҳамин фурсатро аз даст натиҳед. 3 сотиқ замин бо бинои истиқоматӣ ҳамагӣ 300 000 сомонӣ. бениҳоят варианти хуб. марҳамат, фурсатро аз даст натиҳед. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат дар назди стадиони марказӣ ҷойгир аст. духонага мебошад бо маҳсулоти 48 метри квадратӣ дар дуюм ошёнаи бинои новостройка. ошёнаи хона хуб аст, чунки бино лифт надорад. дӯстони азиз, ва ошёнаи паст, дуюм ошёна. хона коробка, яъне бе таъмир аст ва нархаш бошад ҳамагӣ 225 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран WhatsApp доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. дӯстони азиз, хона дар ҳамин бари назди стадиони марказӣ да ҷойгир аст. ЗАГС, стадиони марказӣ ва наздикии раи калон да ҷойгир мебошад. барои ҳамин марҳамат, варианти хуб аст. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино дар маҳаллаи Калинин ҷойгир аст. наздикии раҳи калон, наздикии мактаб. ду хонага бо маҳсулоти 52 метри квадратӣ дар дуюм ошёнаи бинои советӣ. худи бино аз 2 ошёна иборат аст. хона таъмир дорад, таъмираш зебо ҳаст ва нархи хона бошад 513 000 сомонӣ, 48 000 $. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. рақамҳое ки охирашон 8895 мебошанд. WhatsApp доранд. аз номи канали Dom TJ чун ҳар вақта занг занед, пурсон шавед. дӯстони азиз, чӣ хеле ки мебинед, таъмири хона хуб аст ва дар Калинин ҷойгир аст. кадоме надонад, яке аз минтақаҳои хуби шаҳр мебошанд. дӯстони азиз, дар наздикии ҳамин Калинин масҷиди нав ҳаст, Диамед аст ва дар худи ҳамин маҳалла мактаб аст, масҷид аст, якчандта махӯзаҳо, ҳаммараҳо асфальт мебошанд, освещения, барқ, об, ҳамаш доимӣ маҳаллаи обод аст. марҳамат, аз номи канали Dom TJ занг занед, пурсон шавед. дӯстони азиз, ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. то боздид, барори кор. худо нигаҳбон.